Салом алейкум, бародарон. Имрӯз мо ба шумо ду чизро нишон метиҳам. Аз ду яке аз онҳоро нишон метиҳам, ки барои шумо бениҳоят залул аст. Барои шумо залул аст ва дастрас кардани ин асбобҳо бениҳоят осон аст. Барои шумо яке аз онҳо барои мошин аст, ки телефонро мемонед ва зарядяк ҳамавақт пайваст аст. Ина ман дар видеои оянда мекушам ва шуморо нишон метиҳам. Бениҳоят чизи хуб аст. ҳозир бошад ман барои блогеро ва барои нафароне ки дар дастшон постоянно телефон аст ва ба телефон снимат мекунанд. Хеле ки мебинед дар дасти ман экшн камера аст. Ман постоянно ба экшн камера снимат мекунам. Вай аллакай даста дорад ва чӣ хеле ки хоҳам ҳамон хел мемонам экшн камерара. Ана чӣ хеле ки хоҳам ҳамон хел мемонам ва чӣ хеле ки хоҳам ҳамон хел кор мекунам. Ана барои ҳамин ман ба шумо гуфтаниям, ки ҳозир мо нишон метиҳем ба шумо чӣ хел асбоб, барои чӣ шумо ба ин асбоб залул аст. Барое ки доим шумо телефон дар дастон, телефон дар дастон снимат мекунем. Барои мустаҳкам ба даст гирифтан телефон, дилтон пур бошад ки телефонтон намеғалтад. Якум, дуюм ки шумо хоҳед ки кадри хуб гиред дар куҷое ки набошед. Мана селфи палка неву ва ҷои селфи палка мана ин асбоб аст барои блогеро. Мана инҷа ҳар душа мекушам нишон метиҳам ба шумо. Бародарони азиз, ин нархашон қадар зиёд ҳам нест. Аз 150 сум то 400 рубл аст. Мана чӣ дар коробкаш, мана ҳар коробка дар якта аст ва анхи ду қисм ҷудо мешавад. Тамом қисми аввалро ва қисми дуюм пайваст мекунем. Экшн камера бинед куҷоеда ки чӣ хеле ки хоҳем аллакай ҳамон хел мемонем. Ша инам бошад мисли экшн камера дар куҷое ки хоҳем албатта мемонем. Се почача дорад. Мана 1 2 3 мана хел рост мешавад. Мана де инашам ҳамин хел се почача дорад, рост мешавад. Ана боз инаш ин хелам будааст. Бетаки ин хел монеша. Ана якташа ман ба шумо ба ҳазор нишон тем. Мана бинед чӣ хел почачаҳо маҳкам мустаҳкам мешавад. Мана ин снимат мешавад, гирифта мешавад, бо монда мешавад. Мана инҷашам ҷудо карда мешавад. Шумо метавонед гиреда айна монед. Ҳозир ман ба шумо ба пуррагӣ нишон метиҳам, ки чӣ хел телефона дар инро мондан мумкин. Мана телефонро мегирем, вақти ба навор гирифтан, вақти ки дар эфир шудан, манам хел мемонем ки ба ҳазур эфирро мо то охира расонем. Дар поёнаш мана хел ҷои ключаки дорад, ки телефонро метавонем ба ҳар тараф гардонем. Удобне ба пеш ва қафо. Ҷоеда ки расед ба тарафи қафо мекунед. Агар мана шумо ҳамин хел маъқул бошад, уклон ба тарафи қафо маҳкам ки дигар телефон намерад. Агар рост хоҳед рост, дигар ин хел намешавад. Телефонро чӣ хел ки монед, мана хоҳед баланд монед, хоҳед паст монед, хоҳед тарафи худатон монед. Барои эфир кардани шумо яке аз инҳо ба шумо лозим меояд. Шумо метавонед хелеро ба нархи арзон харид. Бародарони азиз, барои телефон аст, инаш барои экшн камера аст. Здрасте.